Салом алейкум, мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Ҳоло ки ҳеҷ канад омадай. Пешакӣ гап занам ки видео дар бораи хабарҳое ки дар даруни Барселона рух додистай. Дар бораи Месси ки ҳозир Барселона меган тар мекунад овозҳо бисёранд ва дар бораи бозии пагаҳ ва бозие ки насиб боша дар оянда мегзара. Бо шумо мехоҳам суҳбат гузаронам. Ҳама каса созен хубе, саломатиён хубе. Баъд чӣ саволе дорен? Бисёриҳо хоҳиш карданд ки ака прямой эфир бигзарон, чанд қашина гузаронде, саволошон ҷамъ шудагиянд. Барои ҳамин тайёрам ҳам дар бораи ҳамин темое ки мавзӯе ки ҳозир гуфтам дар обложкасе дар бораи мавзӯъ гап занем ва баъд саволҳои шуморо кам ҷавоб диҳем. Барои ҳамин ҳозир майда хонда мегӯем. Салом алейкум ба ҳамаи даромадагиҳо, салом алейкум бародаро, салом алейкум ҳаматонда. Одамое ки дуромадистанд ҳаматонда салом алейкум. Рафтани Месси, брат тай Ҳабиб мурд. Худо раҳматш кунад, хондем ака. Дар бораи Месси бисёриҳо гуфтаистанд Месси мерава намерава. Бародаро, ин хабар мумкин рост буроя. Барои чӣ мо сабабошо мегӯм, барои чӣ бояд рост бубуроя? Барои ки ҳозираш хитон дестем ки дар 2-3 солҳои охир дар даруни даста чӣ рух додистай. Дар вақти Гвардиола будан ин хеле конфликти калон, ин хеле чизо намешид. Дар вақте ки Бартомеу омадагия уже дар 3-4 соли охир, ай вақти Валверде сардагия, ай Лигаи Чемпионҳо, ай Рома пардем, ай Ливерпул пардем, бо дар Суперкубок пардем, ай ҳозир ай чемпионата ай додисем. Уже конфликт дар дурун ба чиштагия. Месси ай ӯ хашмгинае ки Месси хашмгинае барои чӣ? Барои ки то ин вақта 3-4 соле ки ай Рома парид, ай Ливерпул парид, то ҳозира ҳамин хатогиро ислом накардесанд, составе ҷамъ накардесанд ки барои дар роҳи ғолибият бубуроянд. Барои ҳамин аз ки президент розӣ нестай, мумкин барои ҳамин метавонад любое время соли 2021 тарк кунад Барселонаро, барои ки шартномааш соли 2021 ва метавонад любой тобистон бигзара. Аки тобистон наметавонад, барои ки муҳлаташ гузашта буд, то чандуми июн буд, ёдам биромад, то 1 июн буд, то 1 июна метавонист Барселона тарк кунад. Неки ки 1 июн гузашт, ин пункт дигар кор намекунад. Барои ҳамин аз соли 2021 кор мекунад. Ана гап дая ки соли агар шартномааш ба Барселона дароз накунад, дар ин вақт ки ҳозир дар даруни Барселона ҷанг рафтагия, ҷанг рафтестай, ҳеҷ каҳоли фикриро надорад ки Месси бояд шартномаашро дароз кунад ё ки Тер Штеген бояд шартномаашро дароз кунад. Агар Месси бирава будон ки Тер Штеген дигар лидерон палибон мерава. Агар ба он шарти Тер Штеген намерава ки агар маоша баланд бардорад, чӣ хеле ки худаш мехоҳад 14 миллион евро. Барои ҳамин Месси метавонад бирава, ё Манчестер Сити мерава, ё ягон ҷои дигар мерава ки лоиҳа планошон ништияк боша барои ғолибият дар Лигаи Чемпионҳо, барои ғолибият дар Ла Лига гуфтисам, дар клубое ки дар чемпионатое ки иштирок мекунанд. Нашод Мартинес бародаро бисёро савол метавонанд кай меояд, Мартинес намеояд. Мартинес, барои Мартинес оли пул надорад Барселона. Барои ягон каса барои пул ёфтам, ягон каса бояд фурӯхтан дар кора. Ҳозир ки ягон каса нафурӯхтаст, Барселона оли трансферам хачан сар нашиде. Барои ҳамин ҳозир дар бораи Мартинес ягон хабарам нест, ягон чизам нест. Ака Гризман чӣ ҳол дорад? Дилам ганда, дилам месӯза барош. Дили ман месӯза барош. Неки ҳозираш дар бораи Гризман гапҳоам бисёр ай. Гуфтестанд ки английски премер лига мерава, қати Ювентус мехоҳанд чиш кунанд, ивазаш кунанд. Неки Гризман чӣ хеле боша набоша, навма хондам Ситиянам ба дар интервюи ҳамирӯзааш гуфт пага бозӣ қати Виларреал ай. Ва гуфта Виларреал вақтҳои охир бозии хуб нишон додиста, бо дар хонаи ӯ бозӣ дорем. Будоне ки агар икон холай даст бита, Ситиянам по-любому хориҷ мекунанд. Бисёри уже овоза баровариста ки бозингарони Барселона хоҳиш карданд ки ки бар бигарда ба даста. Хави бар бигарда, хави розӣ шуда, ки ҳамаш овоза, ки ман намедонам то чанд миқдор ин гап рост мебоша. Барои ҳамин гуфтестам ки дар бораи Мартинес, дар бораи Гризман ҳозир ягон хабар нест. хоҳари Гризман ки агентш ҳастай, қатъи роҳбарият вохӯрӣ гузарондан. дар вохӯрӣ дар он бораи чӣ гап задан ки барои чӣ Гризман вақтҳои охир кам бозӣ мекунад ва барои чӣ дар 90 минут. Охир
даже мара хандад мегирад. Даже Гризман вақти замина кардан агар бозия тамошо карда бошам бародаро хича ханда гирифт ки вақти 92 минута ай пеш Диего Симеоне гузашт 92 минута заминаш кардан. Чемпиони ҷаҳон, лидери Атлетико Мадрид 120 миллион евро месяца дар 92 минут заминаш мекунад. Хандад мегирад ба хеле коро. Ку темаи футболамон темаи исмата гап зан. Аки мега ки чи темаи футболамон темаи исмата гап занем. Хайнем хеле гапода. Гвардиола камия Гвардиола намея бардаро ҳозираш Гвардиола хати Манчестер Сити шартнома дорад. Соли дигар шартномаш буд меша. Соли як сезон дигар барои Гвардиола барои ба он шарте ки Манчестер Сити таъл мекунад ки Манчестер Сити 2 сол аз Еврокубокҳо хориҷ кунад. Не ки чӣ хеле ки ман хондастам, чӣ хеле ки хабарҳо ҳаста Манчестер Сити аи ҷазо гирехтеста. Барои ҳамин мумкин ҳеҷ ҷо навра Гвардиола то он вақте ки Лига Чемпионҳоро бо Сити нагирад. Ва қарибай насиб мегирад. Трансфер Ла Лига кай сар мешавад? Мудассир Ахмадов трансфери Ла Лига моҳои август сар мешавад. 4 август гуфтан ё 6 август сар мешавад то октябр давом мекунад. Тобистона зимистона январ сар мекунад то 1 феврал. ҳам хеле пиаш рақами чанда гирифта Барса. Рақами 8 ки Артур ки бошад, рақами Артура мегира 8. Эгар не ака саломат боши. Неймар чи? Дар бораи Неймар вообще ҳозираш дар хабар нестем. Ман шуморо ваъда додам ки то ягон хабари конкретне набура дар бораи Неймар гап намезанем. Барое ки ҳозираш ман дар гапи мистодистам. Боз хабар нестем. Ман дили худам ягон гап гуфта натонам. Охи Ансу Фатира чӣ мекунад? Ояндаи нағз дорад. Ансу Фати оста бозӣ мекунад. Барои Гризман ҷо нест, ӯ барои Ансу Фати якҷо. Боз як схемо алиш десян ози Ситиан 4-4 истифода бурдест, 4-3-1 ям хеле истифода бурдест. Барои ин схеморо фаҳмида намешавад. Фақат дар бозии Вильяреал мебинем чихи кадом состава истифода мебарад Ситиан. Ака нозиё нест рафтани, ака нозида нест ку рафтани Месси. Чихе нест бародар будро последний новости про Барселона бизан меброя ҳамаш. Ё ки бизан ки Месси хочет это уйти из Барселоны. Меброя ҳамаш. Ҳама ҷуда ҳаст бача ВК одноклассник ҳама ҷуда бромадаги. Худ тренер Барса ша бовар ки мефурам як маблағ боша ягон клуба бихарем, клуба пеш барем. Не ки ҳозираш таки нест. Дар Тоҷикистон ният дадем, дар Тоҷикистон футбол нест гуфти гапо. Барса тренер дига мане ё не братан. Барса тренер дига мена ё не братан. Барселона чи тренер кунад, чи тренер накунад ки Барселона мемонад то он вақте ки президенташ Бартомео. Барои ҳамин ягон чиз иваз намешавад то роҳбарият иваз нашавад. Агар ягон давлат агар ҷазир боша, одамо ки хушон ҷанҷол кунад, роҳбарият агар ягон чиз истифода накунад, ягон кори хуб накунад, давлат дигаргун намешавад. Барои ҳамин аввал роҳбарият иваз мекунад, баъд гуфти гапо чизо нормалӣ мешавад. Ба фикри ин бозӣ дар Гризман дар состави асосӣ мебуроя якам. Ба фикри ман бояд бубуро. Агар набуроя, ҷанги калон рух медиҳад, Гризман палибон меравад. Барое ки ман лично ба ҷои Гризман мебудам, баъди ҳамин кор ман даже дар 90 минута намебиромадам. Не ки ба худо гапш надорам ки дар 90 минута ба ханда биромад, на нидаволи на ягон чӣ накард. Шери нарайда. Барои ҳамин корош ман дар махқулай. Баъд Гризман мара барои чӣ махқулай ки мерава заштада ёрдам мекунад. Бисёро мегӯянд ки Гризман калон гол мезанад. Охи абар бозиҳои Барселонаро тамошо кунед, Гризман дар ҷоя, Месси, Суарес дар ҷоя. Гризман фақат мерава заштада ёрдам мекунад. Ака Пьянич дар ин бозӣ намекунад. Пьянич то Лига Чемпионҳо тамом нашавад бозӣ намекунад. Барое ки Пьянич оли дар Барселона то чемпионати Серия А тамом нашавад. Брат Месси намеравад. Дуруғай. Хай дуруға неста ки озоро уже чанд сомона бировардест. Ман хабарои тару тоза ба шумо огоҳ кардистам бародар. Ман дили худам ягон чӣ намебурорам. Ака клуб санҷиш бурай пул қатияй. Салом алейкум ака. Салом дар бораи омадани Неймар ва Мартинес ягон хабар аст? Дар бораи Неймар ва Мартинес уже дар аввали видео гуфтам, такрор мешавад. Ба бидура тамошо кун бародар. Ҳамин такрор накунем. Ака Вильяреал сахта ба фикри ту? Конечно Вильяреал зона чида буромадаги последний бозиёш вообще зур афсе. У тур да Реал Сосидаи ки иха сарсахтай қати Барселона қатиш ничия када буд биридак 2-1. Барои ҳамин Вильяреал тарсидан дар кӯя дар оҷо бозингарои хуб дорад. Ба ҳамун бозингари пешинаи худмонам дар ҳамун ҷои ҳамлагар Пако Алказер, бо дар оҷо Санти Казорло, Ибора ва бозингарои хуб дар оҷо бисёра бародар. Барои ҳамин тарсидан дар кӯяи Вильяреал.
меси ам камта ноҳурматӣ кард, сабаби ноҳурматиш Суарес падишкаш мекунад ё ки не якам. Рост мегӣ, Месси хати Суарес ҷурагӣ дорам, барое ки ба ёд дошта бошем дар бозӣ бо Селта Суарес 2 гол зада буд, баъд заминаш кардам. Ҳамин сабаб Месси ҳам норозӣ буд ки барои чи 2 гол зад. Агар шумо бозиро нигоҳ кунед, Айбеғар 2 гол ку ягон кори дига успешни надорад. Агар голашо ҳисоб накунед, дига дар он дурун ягон чи кадагӣ нест дар он дуруни бозӣ бо Селта. Айбеғар 2 гол, не ки ман ягон чи намегӯям. Месси хай намедава майле, барое ки ӯ бисёртар ҳамла да чиша истифода мебарад, физикаша. Не ки Суарес намедава қафо, ёрдам намекунад, ду кас дар пеш ки боша прессинг карданаша, барои ҳамин туғри намегира бародаро. Барои ҳамин Месси ки ҷурая меяд, то вақте ки Мартинес ҳам биёмад, 10 бор ҳамин гапа мегӯям, чи ҳамлагари навам ё чи Холланда меомад, ҳамашон дар замина мешитанд, барое ки то ин вақте ки Суарес аста, даже тренери худш гуфт ки Месси ва Суарес бояд ҳамавақт дар майдон бошанд. Ана гӯш кунед, Месси ва Суарес бояд ҳамавақт дар майдон бошанд, не ки маълум нест дар кадом вазъият қарор доранд, дар вазъияти безебай, формада ҳаст, Суарес формада нест, бояд дар майдон боша. Бояд чанд рӯз пеш бозие, бояд баъди Суарес баъди травма баргашт, ҳамавақт дар бозӣ мемоша. И хеле бозингара бояд дар дигим тайм, дар 60 минут иваз кунанд, дар дигим тайм иваз кунанд, барое ки намешава охир бародаро. Ман бозия тамошо мекунам, бовар ки асабон вайрон мешава. Дар Камно Вильяреал 2 зад Артур голи зур зада буд. Ӯ вақт якм ними сезонда, саршавӣ сезонда Вильяреал сус буд, худш дар зона Вилета. Ана баъди дигим саршавӣ уже ҳамара кафонд, барои ҳамин сразу буромад. Туп 80% даробагон ударзанак нест. Конечно ударзанак нест, гап дар ударзанакам нест. Вақте охир ударам мезанад, ударошон синни варотаам намерам, барои ҳамин чиш меган, реализатсияи хуб надоранд ягонташ. Салом, ман фанати Барса, барои ман ҳамаш чени Месси медонам. Шумо чӣ фикр дорем? Барса абадӣ мемонад ё 4-5 сол? Атлетико Реала мезанад ба фикри ту? Атлетик Билбао мумкин, барое ки не ки Реала охирон бозиаш мегӯям, хаб бозиёи ба чени дили ман бозӣ намекунанд. Реала хеле бугӯ футболи форрам бозӣ мекунанд, намекунанд охир. Не ки мебуранд, маладес, гап дар се хола охир. Салом алейкум, акасози хуби, чиши трансферо? Ва алейкум салом. Трансферо ҳоли давом дорад. Мехоҳам ки видео тез бурорум дар бораи ҳамин полиси Барселона, ки статья ҳаста, перевод кардан дар кора, видео кардан дар кора, монтаж кардан дар кора, дар шумо пешниҳод кардан дар кора. Барои ҳамин зур зестем. Барои ҳамин бародарон, аз шумо як хоҳиш мекунем ки дар он ссилка комментария будагӣ дар омада моро дастгирӣ кунед. Аз шумо дастгирӣ аз мо боша, ҳар рӯз видео баромада. Ман аз шумо хоҳиш дорам, братанон, будураем, просто ягон кор накунем. ҳамин Барселонаро командаи мусафидон ном кунанд, зур мешавад. Барои конечно баъд дар бораи чӣ гап занем будам, ҳамин Де Йонга аҳамият намедоданд, мегуфтанд ки ай вақти Де Йонг нест, Барселона бой додистай. Барои ҳамин Де Йонга дар вақти дар состав буд, бисёр корҳои хуба мекард, ҳам дар ҳамла, ҳам дар защита. Ака Барселона чанд бози дига дорад? 5 бози дорад, бахим 4 бози дорад, надидам оле. Як клучте Реал фақат ай пеналти гол мезанад. Ҳай пеналтишон чӣ хеле ҳам боша набоша мекунанд. Ака Барселона чанд бози дига дорад? Гуфтум Видали пиёна сыр кунанд. Дар бораи насиб боша Пага ё Пагаи дига, Пага мумкин Пага дар бораи 5 бозингарони бурем ки Барселона бояд бо ӯ ҷидо шавад. Насиб боша видео мебурорум, шумо интизор шем бародарон. Ба Пагаи дигаш иншоалло дар бораи обзори ҳамин бозии Вильяреал чӣ хел мешавад, мисли ҳар вақта дар бораи бозӣ гап мезанем, ҳамин хел меравад. Ака Каутиньо кай меояд? Каутиньо оли то моҳи августа намеояд, то Лига Чемпионот тамом нашавад, барое ки уже арендаша дароз кардан Бавария. И бозида Гризман, Месси, Ансу Фати бошад, чӣ хеле акам? И бозида Гризмана бигирам ё ки Брейтвита бидуроранд, Гризмана и парамонанд, баъд Фатира дар дигим тайм дуроранд, свежак защитникои воё хеле чӣ шидагиян, ки скоростной аста мегзаранд, ҳамавақт ҳам хел будохи, баъд бозӣ зур мегзарад. Брейтвита бидуроранд ё Суарес бидуроранд,
Гризман ай парабдурана ба Суарес дин тай да бурорана Брейтвейт абдуран ба Гризман да дин тай бурорана да 60-70 баъд Ансу Фати абдуран ана хе бози пеш мера охи да 80 да 90 да 85 дақиқа замена мекини то ӯ бозингар гарм мешавад то да бозӣ хича ҳис мекунад ки вақт тамом мешавад. Ман хеле заминҳоро якум бор дидам. Агар худтонам дар лагаи PlayStation ягон ҷо бозӣ кунед ай 65 уже замина сар мекунад. Барои ки футболистҳо соф мекунад уже маълум аст. Ҳамин чизам воқеӣ охи. Катино то охири моҳи август дар Бавария места оз гуфтум ку ака Месси равад Барса чӣ мешавад ба хиёли худат? Месси равад Барса ба монанди чӣ мешавад охи? Як сол мумкин агар зур бизанам намедонам охи нарафтай намедонам ҳозирашта ки Месси дар ҳамин ҷай гуфта наметавонам. Мумкин ранги Манчестер Юнайтед шавад, Барселона ранги Милан шавад, ранги намедонам командое ки вақтша сахт будан ба сӯз шидан ку ҳам хеле Интер чӣ буд Интер ҳамин хе ба оста мумкин ба одамои зур меянд бозингарони зур ака як гап гум Месси тупа бигира хамаш метиҳам ба худо Месси тупа бигира нагира охи конечно Месси дисе одам мехапа ака биё давода кунем айноми ёвон тра тренери Барселона кунем чӣ гуфтӣ ба худо зур мешавад манам мефурад тренерӣ кунам оли Тоҷикистон биё ният дорам ки ягон команда букушам любительский второй Милан вой да второй Реал рост мега салом ака Артур Алишка даган Артур уже официально Алишка даган ки оли да Барселона бозӣ дора баъд моҳи августа мерава илтимос дига дар бораи Неймар Мартинес Пьянич напурсем рост мега бародаро кадом ага дар бораи Неймар Пьянич нашинда боша прямой эфир сохранен меша аввал дорем уже ҳамаша гуфтагием тамошо кунем ака вақте ки Суарес дар травма буд Барса мебурид вақте ки Суарес омад боидис манам ин гапа гуфтестам охи бародар Суарес уже пир шидагия уже туғри намегирад ӯ вақте скорост дошт ӯ вақте ки резкост дошт уже ӯ вақтҳо неста ака дар Россия бовар ки бародаро дар Россия рис мондагием ол меган то соли нав уже пашмои сарам хес гуфти гапо ака омаданӣ будам гуфтам тобистона дар уҷа мегзаронам да хабарос кун бародаро ака ҳамаи бозии Барселонаро абзор кун ҳамаша абзор мекунам ку бародаро баъди як рӯз абзор мекунам як бор як абзора қати Селта ё қати ки накарда будам барое ки дар город будам натонистам када биё дар командат мара номнавис ки гап нест оли насиб боша бием баъд мухлисои Барселона ҷамъ мешавем як рӯз футбол ташкил мекунем бозӣ мекунем ака мо мухлисои Барсем ҳама каса кор кардестем як хай баракалло мекардем ҳама Фаридон братам бисёри бад хоҳиш кардест баракалло худо қувватомтан кор кунем бародаро миёна сахт банде ки оли бо як касали дига омадест хеле бузург агар дар бораи ҳолати аслии Барселона фаҳмидан хоҳед Никита Ковалчук дирӯз дар бораи проблемаҳои Барса аввал то охира як соат дар каналаш гап зад бовар ки ман Никита Ковалчука намешиносам не ки хаем бародар тавсия дай будоре тамошо кунем агар овози тен ҷай дар телевизори варзиши тра кор мегирам сразу ман агар ҳазор амад аввал агар вақт дошта бошам каналҳои худам пеш мебарам ай телевизор милизорш безорам ай кори давлат бозӣ ҷоби лига чемпионо кай мешавад ай ҳафтум сар мешавад бародар уже не хато мекунӣ Суарес бозингари хуб ай ту хато мекунӣ Суарес бозингари хуб ай ту фақат намедонам ту киҷоша нигоҳ мекунӣ агар ту бозия полностью тамошо кунӣ мебинӣ Суарес дар майдон чӣ кор мекунад дар майдон чӣ кор намекунад шумо як голзании Суаресро ба хиёл нагиред як бор Гризманро нигоҳ кунед дар ҳамла чӣ кор мекунад ва дар защита чӣ кор мекунад ё ки Ливерпулро нигоҳ кунед Фирмино чӣ кор мекунад ё ки Мане чӣ кор мекунад ё ки Салаҳ чӣ кор мекунад нападаишиҳои дига командаҳо вақте ки прессинг мекунанд бо обратно қафо меоянд нападаишиҳои Барселона дам мегиранд дар он абзор ман гуфта будам ки чӣ кор мекунад Месси бо Суарес барои бародаро ман чизеро тамошо кардам чизеро ки дидам гуфтаистам ака Барселона кубока мегира ё не кубоки лига чемпионо дар шанс дар хеле чиз шанс нест дар хеле бозӣ бародар ака то вақта бозиш соз нашава агар ака хеле хуҷанд омадӣ не оли рост мегӯӣ тренери Голландия Барса меяд тренери Голландия Барса намеяд барое ки соли дига тренери Голландияро дар евро мебурора барои ми смисл нест Барселона бия барое ки евроро мегузорна евро дар 4 сол як бор мешавад
ин Суарес фақат дар офсайда. Бовар кунед айдофе ки Барса балечки мекунад додоран фақат недовольни майбозии ин команда. соли 2016 бозиҳо хуб нишон медод, бозсоз буд. баъди соли 2015 агар хеле хуҷанд омад Суарес гол зана яка дар бозии гол дар кора ку габозии гол дар кора не ки бо дар заштам дар кора прессингам дар кора ку чида Гризмана поз намедурора барое ки метарсанд Гризмана аз замин накунанд. Ака роста мегӯям Роналдо астағфирулло номша нагирем ака ин хеле гапо нанаисем бародарон. Инстаграмта чӣ хел ёбем? Инстаграми ма дар чӣ мондагия ҳамин сайти Барселона мондагия дар чизш будро бародаро ҳаста ҳамҷо. Тренери хуҷанша чемпион мешавад. Ҳамин бозиҳои Тоҷикистонро тамошо мекунем бовар ки зиқ мешавам дар оҷа дар бораи судия мудия ин футболи тоҷик кай пеш мерава, кай бирем тамошо кунем ба монанди дигар футболҳо. Хави кай мебиёяд? Хави биёяд баъди президент меояд ё ки намедонам. Бародаро хабар аст дар куҷо шудаем? Ман ҳам хабар дадам. Ман го дар городум, го дар Хор, посёлок Хор мегӯянд ҳамҷо даем. Ба Барселона Гвардиола меояд ё Хави? Гвардиола намеояд, мумкин Хави биёяд. Не ки маълум нест кай меояд. Отай гузашт, худо раҳматш кунад. Бародар вақте Суарес, Месси, Неймар буд, бозия чӣ хел буд? Охир вақте Суарес у вақт ёш буд, у вақт Неймар буд, у вақт Месси буд, у вақт ползашта дигар буд, у вақт защита дигар буд. Ҳозир защита дира шудагия, шикоф шудагия. Пикера лӯбои кас мегзара. Як бор дидем Пикера чӣ хел мегзара? Ки Караскоро дидем, на ду бор чӣ хел мегзараша? Караско, я скоростной дар курай. Скоростной защитники гузарашташ натонад. Пикера бовар кардан ки я вақт Бел бартарар карда буд ку дар Кубоки Испания. Ҳам хеле кард. Шумо чӣ кор мекунед? Ман блогер ҳамҷо омада будам. Уйлам ҳамҷо омада будам. Ака Месси шери наре тоқа боз мекуна. Ака короче инами хеле гапо бародаро. Пага гуфти гапои Исмат ки инами хеле гапо. Пага иншолло дар бораи чӣ видео меброям. Топам бозингароне ки бояд Барселонаро тарк кунанд. Ждат кунем бародарон, баъдаи обед иншолло мебурам. Боқӣ дар амони худо. Мо дар уже саат 12:40 шид. Ховре мо магарам пага бихезем дар канало видео кунем. Ай шумо дастгирӣ гуфти гапо, ай мо видео кардам. Хай бошем братанон.